салом алейкум ба ҳама бонувони азиз, подписчикои беҳтаринам. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Имрӯз мехоҳам ки ҳамроҳи шумо ош тайёр кунем. чӣ ки мебинем дар хӯроки мо лозим мешавад гӯшт, сабзӣ, пиёз, бринҷа ман тар кардам. Бринҷа хай ҳамамон тар карда метавонем. Бринҷа то заҳак мешӯем, оби гарма қатъи тар мекунем ша. баъдан камтарак намак меандозем, барое ки бринҷи мо бамазза мешавад, намакдорак мешавад. бо дар ҷамода дар кор мешавад чеснок, лимон. баъд чӣ дар кор мешавад? Нахӯр. ман зиёд ош намекунам, камтарак мекунам. аз сабаби ки ҳозир рӯза дорем, то бегоҳ ҳама рӯза дорад, барои як бор хӯрдан мекунем. барои ҳамин маҳсулоти ман камтарак. баъд дар инҷа дар кор мешавад мурчу зира дар кор мешавад. тамом. намак. ҳамхел духтаро сар мекунем ошмона. дар ин дег духтаро ман ним пиёла зиёдтар рӯғани чӣ андохтагием, рӯғани зағира андохтагием. ним пиёла зиёдтар ҳамчени ҳамон рӯғани зағиру рӯғани алейнаро якҷоя кардагием. як пиёла зиёдтар мешавад. ҳамхел оши мо бигем ки 1 кило ҳай бринҷ. бисмиллоҳ гуфта хӯроки худмона сар мекунем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. то мо чизора сабзиёро реза мекунем, то пиёзмона реза мекунем. гӯшти мо сирхак мешавад. духтаро ҳама кас аст. чӣ хел ҳастен шумо? сиҳат саломат ҳастен? ман қайс созам, хубам. шукронаи худоам. имрӯз як оши бо маззаҳак мекунем. имрӯз фикр мекунам зиёде аз одамон рӯза ҳастанд имрӯз, чунки имшаб шаби тоати ибодат буд. саҳараш бояд рӯзадор бошӣ. фикр мекунам зиёде аз одамо ҳозир рӯзадор ҳастанд. ҳама пиёз реза кардам. сабзиёрам реза мекунам. ва фикрам ки гӯшторам сирхак мешаванд то ин вақта. подписчикони азизи худам, зиёд аз шумо миннатдорам барои комментарияҳо, барои дастгириётон. миннатдорам аз шумо. шумо яке аз беҳтаринҳое ки ман дорам шуморо. видеои бачама монда будам. зиёд дуоҳои хуб кардем. миннатдорам. ҳазор раҳмат. ин помидору пиёзу наи гашни чайҷа дар бодринга. ёра ман оне чӣ мекунам? салат мекунам шон. барвақтара холодильник бировардам. гуфтам гармтар шавад. ин ки баъд реза мекунӣ шон чӣ мешавад? баъд дамо салати мо ҳам хунук мешавад. фикр мекунам баъд фарзандо бемор мешавад. барои ҳамин эҳтиёт хуб аст.
دختران به شما مده بنویسین که در کدام طرف غریبی هستین شما، در اوجا هوا چخیلن و چی کارو مشغولین، که من بفهمم که غریبا زیاد چی کارها میکنم. مرا چخیلی که میبینید در غریبی نمیخیل در خانه فقط کم کم خیلی بیرون میبرم و دیگر برای فرزنده و برای شوهر نمیخیل یکون خوراکوی بلزد یا اینکه یکون خوریش یکون شیرینی تیار کرده نمیخیل روز رو میگذرونم. نمی برای شما ویدیو میکنم غریبی را بعد زیادتر زیغ نمیشم در غریبی. تا وقتی کانال نداشتم بسیار زیغ میشدم، بسیار فکرها میکردم تیز خونه برم تاجیکستان برم گفته. از روز کانال شدم هر روز در فکر ایم که چی خیل کنم چی کنم یگان نویگری با پاپیچکوما کنم، پاپیچکوما چی خیل شو کنم، یعنی 10 مینوت 15 مینوت یا که نمیدونم 5 مینوت ویدیو میگذارم. میخوام که شما را خرسان کنم کمک کم که باشه سهم خدمت بذارم. میخوام همه جهت ثواب به دست بیارم. با یک دخترکی هسته که ای ویدیوی ما یک گونچی با که میاموزه و برای او به حق با خرسان میشم. دختر در کسترول که میبینه دایی من چی دیشون دستم کمی بودانا میگن چی میگن نام تاریخ موی مایده چرکه کو ای همون دیشون دستم برای بالای آشمونم. امیدوارم که باشی با از تیار میشه. این دختران سبزی را ریزه کردم. ایوش ریزه نکردم برای چی که من خودم دمی آش دوست میدارم وقتی سبزی هم خیلی ساعت میپزه کو من خیلی دوست میدارم برای می خودم در یک چند تا سبزی را هم خیلی کلان ریزه کرده موندم. در اینجا اینا گوشت ما چقدر که میبینیم سرخک چی ما میتونیم چی کنیم پیاز مانا بدوزیم. اینا دخترم پیاز مانا انداختیم اکی پیاز کورم سرخک میکنیم به حد سرخ میکنیم بعد آش ما سرخک میشود. اگر خیلی بسیاری بعد چیز جدید نکنیم شه چی میبیوه آش ما سفید میبیوه. برای همین این آزی پیاز ما انداختم ولی سرخک میشود بعد بخش میشود. دخترها چقدر که دیگه استین منم خیلی پیاز سرخ میکنم دیگر را نمیدونم نه که من سرخ میکنم. اینم خیلی من سبزی را میاندازم. اینم خیلی گرفتم سبزیام هم انداختم بازی خوشروک یک جایشان میکنم. با نصیب بازی با ویدیو را پاوزه کنم برای که در دستم تلفن نمیتونم دیگه مکوفه برای همین 1 مینوت پاوزه میکنم با ویدیو را سر میکنم. نه دخترها دیگه یک کفگیر کتیه کوفتم یک جایش در یه انا اینجا کمتر نمک میاندازم برای سبزی ها کمتر چی شوند چون از سر بتان کمتر چی شوند ملایمتر شوند. بعد چی میکنم آبش میاندازم. نه دخترها کمتر نمک انداختم کمتر زرد شود. بعد میتونم که چی کنم آبی آشمونه اندازم نخود چه اندازم با تا جوشیدن شه.
дайҷа сабзиро ма хушро жарид кардам. Бисёр бадам не. Инами сабзиҳо камтар хушро кар додан. Ина чӣ хеле мебинем хушро жарид шидагиа. Баъд чӣ мекунам? Об меандозам. 2 коса об меандозам, барое ки чӣ бринҷи ма 1 кило ҳай. Ма да 1 кило бринҷ 2 коса об меандозам. Анако ҳозир ман чӣ меандозам дар дег? Нахӯд меандозам. Ина нахӯдмона меандозам. Нахӯдам шуфтагӣ тоза ҳакай. Нахӯд меандозам духтаро. Ана баъдан чӣ мекунам? Зира меандозам. Зира меандозам, мурч меандозам камтар. Ина мехел як камтар буҷуша. Баъд чӣ мекунам? Бринҷ ва мешу меандозам. Камтарак чӣ шава? Буҷуша. Боз оли чӣ мекунам? Аз камтар пауза кунам то дег ҷӯшидана. Бо паузара гӯй мекунам, дар шиша бо нишон метим духтаро. Чӣ хеле ки дидестен деги мо хушрувак ҷӯшид. Ма оби анами зирбаки ошмона чашидам ки чӣ будай? Намакш камтар будай. Камтари дига ман намак кардам. Нахӯда дидам нахӯд уже пухтагиай, мулоим шидагиай. Онако метавонам ки чӣ бринҷа будозам. Ма ҳозир дайҷа ами бринҷма меандозам. Ина чӣ хеле ки дидестен тайёраш шуштам, тайёр кардам. Ана гуфтам пешаи андохтани бринҷ шумода як бор зирбака видео кунам. Ҳозир ман пауза мекунам телефона, бринҷма меандозам. Бод гирён мекунам телефона. Ина духтаро чӣ хеле ки дидестен ман бринҷа андохтам. Оби бринҷа диден? Туғрияи худаш. Анамон дар 1 кило бринҷ 2 коса об туғри мешавад. На каму на зиёда. Ина чӣ хеле ки дидестен. Ҳозир меҷӯша. Анамо об қоқ мешавад. Баъд мо метавонем ки ва ами оши худа дам партоем. духтаро чӣ хеле ки дидестен оби деги мо кам шидестай. Ина чӣ хеле ки мебинен ҷӯшидестай. Ман мехоҳам ки ами бринҷам ҷоҳое ки ина ҷоҳора бинен на ҷӯшидестай, ина иҷа ҷӯшидестай. Ин дар ҳамаи чӣ плитаҳо анам хелае ки ягон ҷоякеш наҷӯшида мемона. Ина иҷа наҷӯшидестай. Ина мира ман мехоҳам ки иёра оҳистаҳак озод бардорам. Чӣ кунамда қатъи иё ҷоҳошо наиваз кунам. Инам хеле духтаро. Камтарак мекунам. Бисёр не ки бринҷо нашканам. Ки ба оши мо хушро намебиёяд. Ина духтарои азизи ман. Инамҷа ман камтарак чӣ кардам? Бринҷма оҳиста оҳистаҳак якҷоя кардам истодак. Якҷоя не ки бихеле мешавад. Анами ҷое ки ҷӯшидеста буд, қатъи ҷоҳое ки наҷӯшидеста ман ҷоалиша кардам. Баъдан чӣ шид? Ҷӯшидак. Ҳамаш як хел бринҷо пухтак. Оби деги мо ҳам қоқ шид. Иҷа ҳозир чӣ хеле мебинем ин рӯғанай духтаро. Ин об нест. Барои ҳамин ҳозир мо метавонем ки чӣ кунем? Ошмона дам партоем. Ма ами байнашда байни ами чида чӣ мемонам? Инами лимонака мемонам. Ман лимона шикоф кардагиам ай чанд ҷош. Инами хеира мемонам. Инами чеснокам даиҷа мемонам. Баъд мегирам дам мепартомшон. духтаро бахшиш зиёд ман ами як даста наметавонам ин кора карданам. Ман пауза мекунам. Ошма дам мепартом. Хай бо ки тайёр шид, бош мода нишон метиҳам. Ина азизакои ман чӣ хеле ки шумо дидестен ман оша хушрувак ҷамъ кардам. Ин гирдоеша ки мебинен ин рӯғанай духтаро. Об нест. Анако амира чанд ҷоша камтар инам хеле суроқ мекунам. Барои хушрӯ дам бихӯра. Инам хеле духтаро. Анако метавонам ки хушрувак дам партомша. духтарои асали ман то вақте ки ошмон тайёр мешавад, ман уже дам партофтагиам нишон додам. Мо метавонем ки то вақта инами чизои салатмона реза кунем. инам хеле хушрувак мегирем, резашо мекунем. духтаро видеоро тамошо карден, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. лайк бимонем, комментария бинависем.
осонай фикр мекунам. инамеро хушрӯбат реза мекунем. мешавад салати мо тайёр. қатъи чимон ошмо метонем ки бихӯрем. ҳозир бо ягон турба чӣ мекунам, айтёрка мегзаронам. духтаро ҳатман шумо низ ҳамчи хеле ки ман оша тайёр кардам, анам хел тайёр кунем. умедворам ки дар шумо маъқул мешавад, боварӣ дорам ки маъқул мешавад. баъд намаки ҳамо хӯроктона хушро нигоҳ кунем, пешай биринҷа андохтан намакаша нигоҳ кунем, хеле чӣ набоша, на шӯр ё ки бенамак, не хелео набоша. намакаша агар хушро нигоҳ кунем, зирбаки мо ба маза мешавад. фикр мекунам ҳамин хӯрокда меҳру муҳаббатам ролбозӣ мекунад. ҳоли хело мегӯянд ки рӯзда як комментария хондум ки мега ки чи хушро гуфт неким, мо вақтшда мега дар хона овқот мекардем, ҳамин отам мегуфта ки ҳамин хӯроки шумо ҳамаи чӣ дора, гӯшту пӯсту ҳамин чизе ки дар ҳамин рӯи дунё ҳаст, хӯроки шумо дора, лекин як чӣ надорад. баъд ҳайрон мешудем, мепурсидем, мегуфтем ки чӣ надорад, мегуфтем ки мазза надора, мазза. бовар кунед комментарияро хондум, хеле хандидум. нигоҳ кун чӣ хари гуфтем, ҳамаи чӣ дора, лекин чӣ надора, мазза надора. чихе ҳамаи чӣ дора, мазза надора. фикр мекунам баъд мега ки чӣ кардам, ба вақте шу кардам, мега хонаи шум рафтам, дар оҷа дидам ки ого чӣ хӯроке мекунам ба мазза ҳай, мега баъд ин гуфтам маззаи ҳамин овқотиш дар чӣ боша, ё ба маззаи хӯрокшон гуфта, мега баъд фаҳмидам ки ҳамин любой хӯрокеро ки кардӣ, як қошиқ приправаи ростин меандозӣ, ба мазза мешавад. توبه خیلی приправаи ростина бисёр одамо истифода мебаранд, лекин ман истифода намебарам. не тамоман истифода намебарам, бугум намешавад. бо мешавад ягон вақтоеш ки ягон чизакда меандозам, ягон чизакда не ки ҳамаи хӯрокамда ман приправаи ростам мудозам, хеле нестаймада. лекин ҳамин чӣ хӯроке мекунам, ҳоли дар комментария нанависен ки худа таъриф кардӣ. не таъриф не духтарову, охир ҳамин чӣ хӯроке мекунам, бачаҳом, духтарам, шавҳарам як намуд охир таъриф карда мехӯранд. ман хурсандшон, бо ман старатся мекунам. ҳамаи одамизод фикр мекунам ки хале як кора ки кади таърифат кардан, ранги кӯдакоро чӣ хеле меги ки ту зури меги, бахчанишон мета боз хеле корои зур мекунад ки мара дӯст бидорам. ҳамин фикр мекунам ҳамин одамои калонам хале ман вақте ки хӯрок мепазам, ё хӯрок не любой чиз салат мекунам, ё ки ягон ширинӣ мекунам, торт мекунам, ягон чӣ, баъд нигоҳ карда меистам ку чӣ хеле мехӯранд, ку хеле чеҳрашон чӣ таври мешавад, ку чӣ мегӯянд, ку мара таъриф мекунанд ё намекунанд. баъд нигоҳ карда ва уже медонам, чунки ман ҳамроҳаш дар дорам да. баъд мехӯранд ва хай зур хушрӯ шуда хеле мегӯям. ман ранги ҳамон кӯдакое ки ҳастанд ки хурсанд мешаванд. баъд ман ҳамон вақт хурсанд мешавам, мегӯям ки ҳақиқатан дахай ман ташвиш кашида мисол ҳамин чиза тайёр кардам, ҳамин одам маъқул шид гуфта ман хурсанд мешавам. баъд бохай кӯшиш мекунам ки карати дига бо ай уро ба маззатар кунам, ки бо и хӯроки мекардагим ай хӯрок мабузгара рекорда бо иш бизанам. дигаронро намедонам, ман хайам хелеам. хай мумкин хеле одам маъқул нашава гапом, хай кадамида маъқул намеша, пешаки бахшиш. хеле духтаро инама салат мам кадам
чам қариб ки вақти ужин мешавад, шом мешавад. ина хеле қати шумо суҳбат кардам, ҳар карад озвучка мекунам. И карад ба фикрам якум бора бе озвучкаам хеле прамой чӣ кардестам, гап задестам. Неҷа ма ҳамаи чизма реза кардам. Тавақча мебинед? Майда чаҳар. Чи реза кардам хай дигар ҳама коракома кардагиам. ҳамаи ҷоякома тоза кардагиам. Ман ҳар боре ки видеорама сар метиём, видео кардана сар мекунам. Гудахтаро то агар ҳамаи ҷома тоза накунам, ҳамаи корма нашавам. Ана гудакора сер мекунам. Бигем аки ирӯз не. Ирӯз барои ки рӯза дорам. Дигар вақтора гуфтестам. Сер мекунам. ҳама корома мекунам. ҳамаро тинҷ мекунам гуфти гапо. шавҳарам кор рафтеста бошанд, ора тайёр мекунам, либосошона, тапочкаошона тоза карда, хушрӯ карда, ора кор дар гзел мекунам. ҳамаи ҷоякома тоза мекунам. Ба дили тинҷ, қати хуш, ба ҳавас, ба даъмон хӯрокмам ҳавас мекунам, даъмон чи кори мекардагимам хали ба ҳавас мекунам да духтаро. Дигарора ман намедонам, манам халиам. инам хай рӯз хеле гап задем, фикр мекунам, ман хеле кушода мешавам. аҳамият дода бошед, ман зиёд чӣ мегӯям, аҳли сухан нестам, лекин барои шумо кӯшиш мекунам. вале дар оянда фикр дорам, мегӯям ки ман ами шеърхонира дӯст медорам да. баъд мегӯям ки чӣ кунам. дар охирои ами видеоҳом 4 мисра, 2 мисра шеър замзама кунам. вале ам хеле фикр дорам. ҳамаи силаҳома ҷамъ кунам, хай насиб кардаги бошад. агар шумо дарам ақл бошад, дар комментария нависед. илтимос ягон гап безеб накунен ки нанависен ки ман беҳад хали чӣ мегӯям эҳсосотиам да. зиқ мешавам сразу ягон комментария агар безеб бинам, сразу зиқ мешавам. дигар намехоҳам ягон чӣ кардан, ягон пешравӣ кардан, хеле полный вай мешавам да, дилам мемонад сразу. барои ҳамин хоҳиш мекунам комментарияҳои хуб нависен. ягон хатое дошта бошам, гуфти гапо шумо бинависен, чӣ кунем, ман мисол ислоҳ шудан мегирам. мо ака дар оянда мон хеле якҷояем духтаро. инам хеле якҷоя влогора пеш мебарем. ман завқ дорам. хай орзу дорам ки сафмон зиёд шавад. ки бовари комил дорам да, ки яъни шумо дастгирӣ мекунену худовандам кӯмак мекунад. ба орзу мерасам да иншаллоҳ. ҳамхе духтаро, хай нами оши монидам партофтагиай. иҷода салати ма тайёр аяд, намак мекунам ша тамом. ман бояд чӣ мекардам, камтарак лимон реза мекардам. хай ҳоли лимон реза мекунам камтарак. намак мекунам ша тамом. фикр мекунам ба як дона оли турб ай тёрка мегзаронам. рӯи ошини мо тайёр мешавад. хай оши мода нишон метиҳам духтаро. ина духтаро, оши морам бигем ки тайёр шуд. ина оши мо хеле хушрӯвак тайёр шуд. субсирхак чӣ хеле ки мехостум. анам хел баъд чӣ ҳозир ман дар тавақ бардорам, бо нишон метиҳам. ина духтаро, оши хушрӯваки мо тайёр шуд. ё ки ман гишнаям, ё ки беҳад ба мазза тофтеста. ина бринҷошам машам хеле дона дона хушрӯ омадага. ина оши бамазза якои хушрӯваки мо тайёр шуд. метавонем ки шуморо манам хеле ба аҳли хонаводанам хеле ош тайёр кунем. дар инҷа мо дорем ҷирғо дорем, турбаи тёрка гузарондем. иҷода бошад салат тайёр кардем. ина оши болаззати мо. баъдан духтаро, имрӯза видеоро ба ҳамин ҷа бас мекунам. то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони шумо бошад.